ба аҳолӣ чанд соат барқ дода мешавад? тибқи меъёри муқарраргашта ба аҳолии субҳгоҳон бояд аз соати 4 то 8 ва шом аз соати 17 то 22 барқ таъмин карда шавад. Аз соати 8 то соати 17 рӯз ва аз соати 22 шаб то соати 4 субҳ барқ хомӯш карда мешавад. Дар ин бора имрӯз зимни нишасти матбуотӣ масъулини шабакаҳои тақсимоти неруи барқ иттилоъ доданд. Дар посух ба саволи хабарнигори сомонаи Oila.tj дар мавриди он ки чаро дар баъзе минтақаҳо барқ аз меъёр кам дода мешавад ва чаро як қисми сокинони як маҳалла тамоми рӯз бо барқ таъмин мегарданду қисми дигар не, масъулин гуфтанд. Ба хотири таъмини фаъолияти пурсамари корхонаву муассисаҳое ки дар минтақаҳо фаъолият менамоянд, ин корхонаҳо бо барқ бидуни лимит таъмин карда мешаванд. қисми аҳолие ки рӯзона барқ доранд ба трансформаторои ҳамин корхонаву муассисаҳо пайванд мебошанд, вале сабаби аз меъёр камтар ба аҳолӣ барқ додан дар баъзе минтақаҳо шарҳ дода нашуд. Хабару дигар матолиби ҷолиби моро дар YouTube, Facebook, Instagram, Telegram пайгирӣ намоед ва обуна шуданро фаромӯш накунед.